маркази омӯзишии илмхона ба дафтари ҷадиду замонавӣ кӯчид. дар маросими кушодашавии он намояндагони ҳукумат, корпуси дипломатии созмонҳои байнулмилалӣ, блогерон ва шогирдону хатмкардагони пешсафи илмхона ширкат карданд. миёни меҳмонон намояндаи агентии Туркия оид ба ҳамкорӣ ва ҳамоҳангсозӣ ТИКА низ ҳузур дошт, ки ба кушодашавии ин дафтар кӯмак расонида буд. илмхона омӯзишгоҳест, ки дар он курсҳои барномасозӣ, тарроҳӣ ва ташкили чорабиниҳо барои рушди ҷомеаи технологӣ омӯзонида мешавад. ҳадафаш омода кардани истеъдодҳо барои кор аст. ин марказро то имрӯз зиёда аз 400 донишомӯз хатм карданд. ҳар рӯза беш аз 60 нафар дар ин марказ ба дарс фаро гирифта мешаванд. имрӯз хатм кардагони ин макон дар касбҳои гуногун кор мекунанд ва дар донишгоҳҳои бонуфузи дунё таҳсилро идома медиҳанд. Нашей основной миссией является вдохновлять и трансформировать молодое поколение в сфере высоких технологий. Мы организовываем курсы в различных направлениях, как Android-разработка, веб-разработка и графический дизайн. В нашем центре мы обучаем, получается, молодое поколение с 8 до 18 лет мы предлагаем фундаментальные навыки, и далее у нас существует буткемп, в котором студенты обучаются. Главной целью нашей организации является их трудоустройство. And worked on very hard by all the people here.